السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران، مادران و خواهران عزیز، خوش آمدین به کانال کزان تیجی. خوش آمدید دوستای عزیز. چیزان گیره برداره عزیز سلکه کانال تونمونه دستگیرتون میکنه. خوش آمدید دوستای عزیز. اوکی عبدالله، خوش آمدید. آره چی در نوتبوک کامنتارتون اومده سهن نام ملکه جسور خوش آمدید. و علیکم السلام برادرها، خوش آمدید. سلام مراد. و علیکم السلام. tak آخوند خوش آمدین. و علیکم السلام.
ҳама каса хуш омадед. Дӯстои азиз, 6 нафаре пахши мустақимда хуш омадем. Так, бу як қиморбоз ҳаром мурдаи кӯ. Хай худованд раҳмату мағфираташ кунад. Барои мо аку фарқият надорад чӣ кор мекард намекард. Ба ҳар ҳол бародари муъмини мусалмони моай дар барномаҳошон ворид мешидем, менависондем, мегуфтанд ки муъмини мусалмонем, барои ин дар ҳаққаш дуогӯ бошем. Бародари азиз бандагӣ карда худованд раҳмату мағфираташ гардонад. Лекин дар ҳамун ҷо комментари ҳамун видеое ки ман гузоштагим бинем, дар поён як кас нависондагие ки чӣ рута сиёҳ мекунӣ, як чира намедонӣ. Значит, ягон чира медонанд, ҳамон нафарое ки ягон чира медонанд, ягон чи дам намезананд. Ягон чиз дига бо ягон кори дигашонро медонанд ки акӯи и ҳамун ҷода мо гап гуфтагем ки ҳамин бародар машғули ҳамин корро буд, ҳамин корро мекард. Ҳамаи шумо аксариятон медонем бохтартеҷира. Лекин дар уҷо як нафар нависондагие ки як чира намедонӣ, чӣ рута сиёҳ мекунӣ. чира мо намедониста бошем, намедонам мақсади ӯ одам чия. Ман рақамҳои телефонро мондум ки занг зана, гап зана ки мо чира намедонем, барои чӣ моро мона сиёҳ мекунем. Мо дар уҷо фақат гуфтем ки мисол дар ҳаққаш дуогӯ бошену, машғули ҳамин корро нашавену. Так. бале бародар, бале, марги зиндагӣ дар дасти Аллоҳ ҳай, лекин ҳамаша Аллоҳи меҳрубон медонад. ҳоли ҳечи аниқи дақиқи даст кардан аниқи дақиқша намедонем ки чӣ шидагия бародарда. ҳар ка ҳар хел мегӯяд. ҳамин дар бораи ҳамин сеюм рӯза ҳамин гап рафтесай, фақат дар ҳаққаш дуогӯ бошед бародари азиз. биё ҳамин гӯем темаи ҳамин бародарро маҳкам кунем, мавзӯи ҳамин бародарро. худованд ҷоши ҷаннатулфирдавс гардонад. канал Бохтар Теҷе гуфтани як бародар буд ки бародари азиз, Парвози баланд, як канал буд Бохтар Теҷе. ҳамун бародар канал дошт, монанди мо нехе блогерӣ мекард, лекин ба конкурс машғул буд, конкурс мекардак. ҳамун бародар бандагӣ кард рӯзи 8 март. манам ҳамин навори бародаро ҳамин бародаро шунидум гӯем. барои ҳамин навор кардем, гуфтем ки ду рӯз ирӯ сеюм рӯза суҳбат мекунем ки дар ҳаққи ҳамин бародар дуогӯ бошем. фақат дуогӯ бошем ки худованд ҷоши ҷаннатулфирдавс гардонад. آمین. خداوند رحمت کند. بله. من اگر аниқ дақиқ ҳамаша медонистам чӣ шидагия, ман шуморо нақл мекардам, лекин намедонам бародари азиз. аниқи дақиқ ҳамин гӯем информатсияи уверенӣ намедонам ки чӣ гап шидагия авайда. барои ҳамин марги зиндагӣ дар дасти Аллоҳ ҳай. ба ҳар сабаб одамизод мисол ҷони хича метия. так саломатит соза акаҷон, хуш омадӣ. таксии бепул бародари азиз, алҳамдулиллоҳ, худоро шукр мо созем. шумо саломатитон чӣ хел шуд? потон соз шуд бародари азиз? ҳичи беҳбуд шуден? кор биромаден охе? касе мада ба 20 канал обуна шава, ма ба 30 канал. бародари азиз, ҳозир каналое ки аккаунтое ки кушодагием дигар ола играт намекунад. ҳар як аккаунт кушодагӣ қати магарам дурои навори вай хабар гирен. ютуб тозаш мекунад. кӯшиш кунен ҳамин аккаунтҳои оригинални тонқатӣ я пешравӣ кунену мисол як каса дастгирӣ кунем.
ба ин шудумшавак бародарои азиз намешавад. Кӯшиш кунед навораи хуб кунед гузоред. Як наворе кунед ки ба ҷомеа фоида биёра бародарои азиз. Як наворе кунед ки ҷомеада зарар набиёрад. Як навораи таълими тарбиявӣ кунед гузоред. навораи ҳурмату эҳтиром кардан, чӣ гуна мо бояд якдигармонро ҳурмату эҳтиром кунем, чӣ гуна пешравие кунем ки пешравии хуб боша. Як кас мода лаънат нагӯя, як кас мода гапи бад нагӯя, як кас мода дашномам накуна. барои ин бародарои азиз, навораи хуб кунед гузоре, обунашӣ худаш мебиёяд иншоалло. ихе хитона ғам натие ки ту ман да шав ман туда шудум, ту чува мана хабар намегирӣ, бемеҳр шудай. Бародарои азиз, совети ман чандин борҳо шуд ҳамин совета метем. бовар кунед бародарои азиз, ба ин шудумшавак намеша пешравӣ карда. подписатсият мекуна, ин гап неста. Не ки наворта тамошо намекунанд, ҳамун наворро мегузорӣ, сохти канали ман борӣ, ҳамун 20 просмотр мегирад, тамома ин зиёд намегирад. як наворе гузорен ки обуначӣ ҳамин худаш ҷалби ҳамун канали шумо шавад, биёя ҳамун наворта хабар гирад. барои ҳамин кӯшиш кунед бародарои азиз, кӯшиш кунед. Не брат, так нагирифта айнав шикастан бо оператсия кардан рӯзи ҷумъа, так рентген кардум, нав ҷоша гирифтеса. Иншоалло бародари азиз, ҳаракат кун, баракатша Аллоҳ метиҳад. хита фақат эҳтиёт кун. хеста ҳарси нагар дайду нашаву такси бепул. ҳарси нагар ҳаракат накуну, айқафои табобат шав, ҷура хов рав, айқафои табобат шав, табобата хуб кун. ҳамун чизе духтуро гӯянд, ҳамин хел кун. рақамҳои телефони мана шояд дошта бошӣ бародари азиз. баъд ҳоли занг зан, як ҳамсӯҳбат шавем, ягон тавсияҳои хуб метем та бародари азиз. майли? такси бепул. хуб бародари азиз, баъди эфир иншоаллоҳ манда занг зан, ҳамсӯҳбат шавем. шери нар, ман ябо мисол дар иҷа калониё хурдӣ надора, ягон тавсияи хубе метем та ай фикру ақидаи худум бародари азиз. хуб. آمین. خداوند شفای کامل. این بونگوی چالا، این یک پلاسماسا. بونگوی ادمین چالا مونده دست شده. یا الله، شکرانه یا الله. خوش آمده همه کسا برادرای عزیز. شش نفر برادرای عزیز کنی نویسونه. ای خدا جان. Так. наворҳое ки ман тамошо кардам. Так. канали худат кайда ҳуй мешавад? чиш ҳуй мешавад ки акаи ки командир? канали ман чиш ҳуй мешавад кайда?
140 فقط 22 بعد 24 از طرفی قماربازی یعنی کنکوسگینی آمدگی است. آخران عمل کارش یعنی قمار بود. یعنی نگاه کنید 30 بلیت 300 روپیه ما در دوام پیر دیگر عملهای گناهی کردگی. خیلی به حقش دعا میکنیم پروردگار گناهاش را عفو کند و من در تیک تاک هم حتی درباره همین برادری که بندگی کرده است نوار گذاشتگیان علاقه. کسی که همین کنکوس کنه برای شما عبرت برادران عزیز بلیت نخرید و بلیت نفروشید. بله. افیر накадику эфир дирӯз карда будум ки командир агар гумонат агар ба ҳамон барнома боша вай программа як моҳашда 20 соат ҷудо карда мешавад. Командир як моҳда 20 соат ҷудо карда шудагия бояд ҳам 20 соата мисол дар ҳамн як моҳ истифода барӣ. Аман ҳар рӯз эфир кардам ӯ программа мисол 6 соаташ буд шуд то 9 апреля ман ба ӯ программа эфир кардан наметонам. ба шарте эфир кардан метонам без ограничений. ҳамон программаро мехарам $240 не ки $240 ман як кас ё хона дароӣ кунам ё як касда хайр кунам ин хуб нестай манда. ман чӣ да харам смисл нестай $240 ҳам $240 кор кардан ёфтан шаго. барои ки хай то 9 апрел дига иҷа баъд медонам як ҳафта пас мисол пахши мустақима мекунам 2 соатӣ ё ки 1 соатӣ пахши мустақим мекунам. кӯшиш мекунам ки ҳама хеле эфир кунам ки ҳам як моҳ бара. ҳам як моҳ ҳамон барнома бара. барнома мисол дар ҷиҳати мисол ҳарому ҳалола фарқ кардан, таълиму тарбия чӣ гуна бояд мо пешравӣ кунем. дар бораи ҳамин мисол иншоалло барномаи хуб мегузаронем, суҳбатҳои хуб. фақат нафарое ки ваъда мекунанд ки ворид мешавем ва мо суҳбат мекунем барномада, ваъда мекунем ворид шавем. алваъдау дайн меган, ваъда мекунанд тавсия метиҳанд ки ту ҳамин гуна барномата куна, мо дар омада суҳбат мекунем. вақте ки мегӯм ҳо фалон соата бародари азиз хай мефаҳмем ки кор дорем, меган майли хай мебиёем ҳамин гуна ки барномата тавсия метиҳанд. гап нестай мегӯм барномаро ташкил мекунам, ҳуй мекунам барномаро уже сар метум дар ютуб пахши мустақима. интизор мешавем ки кай мебиёд бародаре ки ворид шава суҳбат куна. нестай. баъд меган ки ту мисол ҳунар ва табиат барномаата дур дуроз мекунию мисол дар байн баъд одамо медуроянд ягон фикри ақидашонро меган. яке мо барномаро мешава ки дар байн мисол ворид шудан 1 соат ним соат гузашт мисол баъд одам ворид шуд суҳбати хубша кард. уна мешава ки барои мисол мардум бинаву хуб тамошош кунад. обратно мисол ё скачат мекунӣ ё ки записи экран карда гирифта дар каналат мегузорӣ. наворое ки дар каналҳои мо ҳастад барномае ки бародаро суҳбати хуб кардагиянд барои таълиму тарбия, барои пешравӣ кардан. ворид шавен записи экрана метонед записи экран кунед, метонед скачатиш кунед, гирен ҳамун ҷои даркориша ки дар шумо лозима, ҷое ки хуб мисол шумода лозима, дар оҷа ягон ҷошда ҳақорату дашноме ман кардагӣ нестам, лекин шояд нафаре ворид шудагия дар барнома хай ҳастай ки ягон сухани қабеҳе гуфтагия. мо бародаро ҳамқа хоҳиш кардагем бо серамно худтон медонед хай кияям хеле ҳақорату дашном кун. ягон сухане гуфта шудагӣ ҳастае ки мо бародароро мисол гуфтагӣ нестем ки ҳамин гуфтагӣ ҳастем ки нагӯен ҳамин гаптона. бо медуроянд ҳамун як нафари дигаш бо даҳани аввал мекова бо ҳамун гап мезананд. якем ҷои хубша гире скачат кунед барои дар каналотон гузоред мисол иҷозат ҳастай. ягон кас шумода жалоб намепардояд. 10 лайк зер карен. раҳмати калон айноми апаи казан. ман шуморо раҳмати калон мегӯм бародари азиз ки ҳамин апаро дастгирӣ мекунем. так инам хеле кор брат. так гап нестай брат. ман да гуфтам ку баъди чи занг мада занг задан шумо да занг зада бошам бародари азиз. баъди пахши мустақим ман да занг зан қатъи як суҳбат кунам. ман як аҳволи тура бинам бародари азиз чӣ аҳвол дорӣ.
ягон тавсияи хубе темта бародари азиз, хуб ки таксисти бепул. 7 нафаре бародари азиз хуш омаден. Вориди барнома шудем, вориди канали Казан теже шудем. Раҳмати калон. Так, нависан гирен фикри ақидаотонро бародари азиз, суҳбата давом тиҳем. ба ҳар ҳол фаромӯш накунед дар ҳаққи ӯ бародар дуогӯ бошед. ҳатто ман нав дар тикток ҳам дидим дар бораи ҳамун бародар навор кардиянд, гуфтесиянд ки дар ҳаққи ҳамин бародари бандагӣ карагӣ дуогӯ бошед. вақте ки аҷал дарояд аз пешу пасат, моҳлат надиҳад дар олам бар як нафасат. эй хоҷа, аз ин ҷаҳон чаро бехабарӣ? рӯзону шабон дар талаби симу зарӣ. сармояи ту дар ин ҷаҳон як кафан аст, он ҳам ба гумон аст ки барӣ ё набарӣ. сармояи мову шумо дар ин ҷаҳон фақат як кафана мегирем, мебарем қатъи. лекин он ҳам ба гумон аст ки барем ё набарем. оя мешавад ки як сабабе дар дарин ягон об меғалтӣ, дар ягон ҷӯе мисол маргтара дайроб мекунад ки на ҷасадта меёвад, на як чиз дигата. оя он ҳам ба гумон аст ки ҳамун кафана барӣ ё набарӣ. барои ҳамин ҳамаи кор да аллоҳ худаш донай, аллоҳ худаш медонад. дар ҳаққи бародарои муъмини мусалмон, дар ҳаққи бародарое ки мушкилӣ доранд, дар ҳаққи бародарое ки ғарибанд, дар ҳаққи бародарое ки безананд, дар ҳаққи бародарое ки бефарзанданд, дар ҳаққи хоҳарое ки бешавҳаранд, дар ҳаққи ҳама бародаро дуогӯ бошед. бародари азиз, домло касе ма дамобист канал. бародари азиз, ҳамин домло абдукарим гуфтани канал 2020 ворид шавинем. бародар силкаи каналша мондагиай дароин дастгирӣ кинедем бародара. ва алайкум ассалом. ҷаҳон тв хуш омадӣ бародари азиз. барои ҳамин бародари азиз ҳамеша бо намоз бошед, ҳамеша бо дуо бошед. суроятуллоҳ. Так, салому алейкум. Ва алейкум ассалом. суроятуллоҳ Раупов. Ва алейкум ассалом бародари азиз, хуш омаден. Так, инҷа ба номи бародар ҳамин канала кушодагиянд. хуш омадӣ бародари азиз. ҳафт нафари пахши мустақимда хуш омадед бародари азиз. касое ки силкаи канал мемонанд ворид шавед, дастгиришон кунед бародари азиз. админ марам мусалмони чӣ? админ марам мусалмони 9 китоб хондагиюм. дар ҳаққи ма дуо кун ки боз илми куҷо шуд комментарии бародар? илми маъалларо аллоҳ ба ман насиб гардонад. зинда бошӣ бародари азиз.
бисмиллоҳи раҳмони раҳим. дуо мекунем ки бародарои азиз, шумо чӣ орзу ҳаваси неке дар дилҳотон дорен, худованд ба ҳама орзу ҳаваси нектон расонаву дуо мекунем ки шуморо, ҳамаи мову шуморо худованд ба роҳи рост, ба роҳи иҳдина сиротал мустақим, ба роҳи ҳидоят раҳсипор гардонад. ҳамаи мову шуморо аз ҷумлаи бандагони шукркунанда, зикркунанда ва ба роҳи хайр тавфиқ диҳад. ҳамаи мову шуморо дар паноҳи исмати покуш нигаҳбон бошад. ҳамаи мову шуморо аз ҷумлаи бандагони солеҳ қарор диҳад. дуо мекунем ки нафарое ки талаби илм мекунанд, худованд илмшона бозам аз ин да зиёдтар гардонаву имонашона ба қувват гардонаву ҳамеша дар ҳаққи бародарову модарову хоҳарову дар ҳаққи ёру дӯсто дуогӯ бошанду дастгири бародарои муъмину мусалмон бошанд, дастгири бародарои нодору ночор бошанд, парчамбардори давлату миллати тоҷикистон бошанд, парчамбардори дини ислом бошанд. дуо мекунем ки худованд бефарзандора фарзанди солиҳ, солиҳа, солим насибшон дорад. дуо мекунем ки нафарое ки зан надоранд, худованд соҳиби зани солиҳа гардонашонад. дуо мекунем ки нафарое ки шавҳар надоранд, худованд соҳиби шавҳари солиҳ гардонашонад. дуо мекунем ки нафарое ки сафар доранд, худованд сафари сафедшон тия, сафари бехатаршон тия, аҳли тавфиқшон кунад, аҳли муъминшон кунад. чӣ орзу ҳаваси неке дар дилҳошон доранд, ба ҳама орзу ҳаваси некшон худованд расонашонад. дуо мекунем ки нафарое ки кору фаъолият мекунанд дар ин ғарибӣ, худованд дар касбу коршон баракати худша ато кунаву чӣ дили нияте неке доранд, худованд ба ҳама дили нияти некшон расонаву ҳамеша корҳошон бобарор бошаву ҳамеша корҳошон корҳои ҳалолу покиза кунанду нони ҳалолу покиза ёбану оилаҳошона, падару модаршонда роӣ кунанду оилашона хӯронанду пӯшонанд. дуо мекунем ки худованд ҳеҷ гоҳ мову шуморо ба хорию зорӣ набара. ҳама вақт сарбаланду хонаобод бошему ҳама вақт сарсабз бошем. ҳама вақт худованд забони мову шумора бурро гардонад, то оятҳои қуръона ҳамаашро аз худ кунему бо тиловати қуръону суннат бошем, бо суннатҳои паёмбар расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам иҷрокунандаи суннатҳои паёмбармон бошему ба роҳи росту ба роҳи иҳдина сиротал мустақим раҳсипор гардем. дуо мекунем ки худованд гузаштагиҳои мову шуморо раҳмату мағфират гардона, гурӯҳшона пурнур гардона, ҷойҳошона ҷаннатулфирдавс гардона, рӯҳҳошона аз мо шод гардона. худоё ин ҷамоатро нигаҳ дор аз парешонӣ, ки ту қодиртарини қодирони дар нигаҳбонӣ. нигоҳи раҳматат ё раб ба сӯи ин ҷамоат кун, ки ҳар вақте ту хоҳӣ ин ҷамоатро шафоат кун. ای فتاحی بخشنده بکشا تو دلی بنده تا بنده مسلمان شود خواننده قرآن شود. اللهم اغفر لی ولوالدی ولأستاذی ولجمیع المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الأحیاء منهم والأموات إنك مجيب دعوات ورافع درجات ومنزل برکات و قاضی الحاجات برحمتك یا ارحم الراحمین. زنده باشیم. Так, дунё официал. Так, ҳамҷа як бародар клит фурсида. Бародар нависон клитетем. Ина ёфтум тона. Клюштон метем бародари азиз. Мана да байд модератор. Бо кида клитем бародари азиз гап занем клитон тем.
рафти нависондаи куҷо рафтим? Ҳамҷадам ку? Бародарои азиз, ҳамаи аз ҷиҳати таълиму тарбия, аз ҷиҳати ҳурмату эҳтиром як суоле метавонед ҷавоб дода бародарои азиз шумо. Некем фикри ақидатона нависонед, фикри ақидаи хубтона нависонед. Ҳамаи нафаре ҳурмату эҳтирома намедонад. Як каса чӣ гуна ҳурмату эҳтиром кунад? Бояд чӣ кор кунад? ҳамҷа фикри ақидатонро нависонед. Бояд чӣ хел кунад, чӣ кор кунад ки ҳурмату эҳтирома омӯзад? Шумо ҳамеша манда нависонед бародарои азиз, чӣ хел кунад ва чӣ кор кунад. Ман ба фикри ақидаи хидмат гап мезанам. Ключ тема та гап неста бародарои азиз. намоз хона, Қуръон хона бояд. Ана ки бародари азиз нигоҳ кун. Намоз ман дидагим нафареро ки вале шумо намоз мехона, Қуръон мехона, бисёр насиҳатҳои хуб мекуна, бисёр насиҳатҳои хуб мекуна, лекин ҳоли хайна шумо як тат нависондед. Некем ҳурмату эҳтирома намедона, наметона ҳурмату эҳтиром карда. Намедона. Ҳастанд нафарое ки ман ози шумо да мефаҳмон ба фикри ақидаи хидмат нависонед. Ози шумо ин як бародар нависонда ки бояд намоз хона, Қуръон хона бояд. Туғурӣ беҳтарина. Тагана ки ҷада так вайро ҳама вақт мо фаҳмонем бо ҳурмати мову шумо ӯ ҳам мефаҳмад, инсон мефаҳмад. Так не, балки командир ба фаҳмондан хеле қиндай. Оли ман шуморо мефаҳмонам ба фикри ақидаи манда. Агар мисол шумо қабул кунед ҳамина, шояд фикри хуб боша фикри ман, шояд фикри шумо хуб боша. Барои ҳамин ман фикри хидмат ба дар шумо мегӯям, бародаро нависонед. Так. Ассалому алайкум дӯстони хубам. Ва алайкум ассалом. Хуш омадед эй дӯсти ба имону меҳрубонам. Так. Ассаломи иззатшиносу ғамбарору қадрдонам. Ассалом. Так, хуш омадӣ бародари азиз Ёқубҷон, зинда бошӣ. Ҳами кай вақте биёӣ такрор менависонӣ, суханои беҳтарин менависонӣ. Саломат бошӣ дӯсти азиз. Аллоҳ баракатет я. Аллоҳи меҳрубон ҳаматонда бародари азиз умри дарози пурбаракатон диҳад. Лекин дар бораи ҳамин суоли ман бародари азиз фикртонро нависонед, беҳтарин мешавад. аз барои Аллоҳ намоз хона, фақат аз барои Аллоҳ намоз хона ислоҳ мешавад, то аз барои Аллоҳ намоз нахона ислоҳ намешавад. Фикри хуб бародари азиз. Некем боз ҳам фикр кунед бародари азиз. Хуб фикротонро нависонед. баъдан шумо гап занед ки админ ё ки Шодибек фикри хита гӯ. Баъд ман фикри хидмат гап мезанам бародари азиз. Шумо фикрои хуб нависондест бародари азиз.
аз чӣ ҷиҳат ман шумода гап мезанам ки ҳамун одам ҳурмату эҳтирома намедона, ай чӣ ҷиҳат намедона, барои чӣ ин гуна ҳастай, ман шумода мефаҳмонам бародари азиз, не ки фикри худам мефаҳмонам. ку худат гап зан ку такос бародари азиз, иҷода 8 нафар нав 10 нафар мо шуморо гӯш кардаиса буд. мо фақат комментарияи 3 нафара хундем. 3 нафар фикрша нависондак. Некем 4 нафар шояд нависондак. 4 нафари дигаш нанависондак ки чӣ гуна чӣ кор кунад бояд. суола такрор кунам бо нафаре ҳастай таълиму тарбияи хуб дора, мана гӯем ҳурмату эҳтирома намедона, ҳурмату эҳтиром карда наметона. ҳатто чӣ кор кунад бояд ки ҳурмату эҳтирома ёд гира, ҳурмату эҳтиром кунад як нафара. Чӣ кор кунад бояд? Рафиқи бо имон қатъӣ ошно шавад. бале, фикри хубай бародари азиз, худатон гап занен уко. бале, фикрои хуб нависондастен. ҳозир ина гӯш мекунем, амиҷа ҳаматон нависонед. амиҷа ман фикрма гап мезанам. шумо 8 нафаре бародари азиз, иншоаллоҳ гап мезанем. дӯстои азиз, иншоаллоҳ гап мезанем. Некем агар фикри ман писандтон биёя, менависен ҳаматон ки фикри хубай. Ман мисол, ман ами худам мисол, ами чӣ хеле ки худам мисол феълу рафтор мекунам, чӣ хеле ки ман гӯем таълиму тарбия дидагим, чӣ хеле ки мана насиҳат кардагиам, гуфтагиам, ҳамон гуна ман шуморо мефаҳмонам. аввал бояд худша. Та худша чӣ? инаи бародар каме чӣ нависонда ки нигоҳ кунед. Так, агар як маротиба пешпоӣ афтад, мефаҳмад. Не охи бародари азиз. Тарбиян кунам. Так. бале, ки ҷаҳон ТВ бародари азиз бисёр наздик омадӣ ҷавоби суолда беҳтарин. мана ҷавоби суола гап мезанам бародари азиз. мо дар он вақте ки ҳурмату эҳтироми дигароро мефаҳмем ки аввалин бояд мо посбони забонмон бошем. Посбони забонмона бояд посбон бошем. ай чӣ сабаб? нигоҳ кунед, қати як бародармон, қати як дӯстмон суҳбат кардастем. забонмон агар посбон набошем, як ҳақорат, як сухани баде он нафара мегем. ама хеле астай. ё ки як калом қати суҳбат мекунем, посбони забонмон намешем, пешпуртакӣ мекунему, ягон сухани баде мегем дар пеши як калон. агар сухани хай ҳаққа гӯем пеши як калонда, иҷода калонсолӣ надорам. мисол эътиборӣ калонақлӣ буд мақбули борӣ. мо бояд ҳурмату эҳтиром, чӣ хеле ки бародармон ҷаҳон ТВ гуфт, мо бояд якум худмона ҳурмату эҳтиром кунем. агар ки худмона ҳурмату эҳтиром ки кардем, аллакай бӯи умеде ҳастай ки мо як нафарера ё ки падару модармона ё ки дигарора аҳли ҷамъа ҳурмату эҳтиром мекунем. агар мо забони худмона надорему, посбони забонмон набошем, ягон гарбӯи умеде нестай ки мо ягон нафарера ҳурмату эҳтиром мекунем. мо ҳатто намоз ҳам хонем, қуръон ҳам хонем, посбони забонмон набошем, бародари азиз, мо худмона ҳурмату эҳтиром накунем, ин нишон наметиҳад ки мо намоз хонем, қуръон хонему, мо як каса ҳурмату эҳтиром мекунем. Не бародари азиз, агар намозхону қуръонхон бошем, забони фасод дошта бошему, хезем як каса сухони қабеҳ гӯему, ҳақороту дашном кунему, танбеҳ кунему, ин нишон наметиҳад одобу рафтори моро. бародари азиз, ҳамин фикри манда қабул доре ки мо бояд якумин бояд худмона ҳурмату эҳтиром кунем. вақте ки худмона ҳурмату эҳтиром кардем,
ایمانمون مستحکم کرده میتونیم و قرآن خوب میخونیم و فعل رفتار خوب قطعی عمل میکنیم و به راه راست قدم میمونیم. وقتی که راه راست در قدم که موندیم، راه راست او راه راستی هسته که زبان ما را سخن قبیح گفتن باز میداره، از سخن بد گفتن باز میداره، از یک راه کج بردن یک برادر باز میداره. ما باید این گونه باشیم. خلاصه کلام که همین آخر آمد، این جواب سوال ما همینه که برادرای عزیز کوتاهش کنیم، دور و درازش کردیم. ما باید پاسبان زبان خودمون باشیم و یکمین بار خودمون باید حرمت احترام کنیم. وقتی که حرمت احترام کردیم، هم الله مهربان فراموش نمیکنیم، الله ما رو فراموش نمیکنه، هم دیگه کار و فعالیت ما همش خوب میشه برادر عزیز. اگر نه او سوال تو نفهماست، نه فهمای برادر عزیز، من گفتم که بلند خون так سوال تو نفهماست، فهمای من گفتم که نفری که حرمت و احترام نمیدونه، مثال چی خیال کنه که همون حرمت و احترام دونه، چی کار کنه باید، چی کار کنه؟ من همجا فهمودم که اکای عبدالله برای این برادر عزیز خیلی قبول داشته باشه، فکر عقیده ما را قبول کنین، نکیم شما با فکرهای خوبتون گپ زنین. میبخشید شما هم نیافتین کودک از شکم مادرش تربیه میگیرد، تا پدر و مادر خوب باشد پسر خوب میشود. برادر عزیز، زنان را بود بس همین یک هنر، میگن که شینند و زویند شیرانی نر. اگر او شیر نر از زوی او تعلیم و تربیه خوب نتیشه، تاکیدش نکنه، حرمت و احترام اگر نه آموزشه، هر یک تا ما را عقل دادگی خدا همین خیلی است برادر عزیز، عقل دادگیشه. هر یک مثال نفری که طفلی که مثال زاده می شود وی یگان گناهی نداره، وی مثال مؤمن تولد می شود. وقتی که به وایه میرسه، مثال کلانش کردن میگیری، اگر مثال مسلمان باشیم، ما در گوش وی مثال در سه روزگیش اذان میگیم، مثال با وی مثال اذان میگیم در گوششو، که شاید امو گودک مثال فهم اذان او الکی از روز اول مؤمن مسلمان مثال معلوم میشه، در گوش اذان میگیم که تا طفل مثال خودتون میدونه که اذان مثال برای چی گفته میشود. هر یک تاتون میدونه برادر عزیز. نکیم من برای چی خوندم این شعر که زنان را بود بس همین یک هنر، که شینند و زویند شیرانی نر. طفل میز تولد میکنن، نکیم او طفل تعلیم و تربیه کردنش آسان نیست برادر عزیز. حالی او کودک عقل نداره تا به ویه رسیدن شد، تا بالغ شدن شد. وقتی که بالغ شد الکی زندگی را میفهمه پستی بلندی زندگی را. نکیم از خوردی ما پدر و مادر را باید تعلیم تربیه خوب کنیم. در چی جهت من فهموندم که از جهت حرمت و احترام، این فهمیشی منه، حرمت و احترام کرده. اما طفل حرمت و احترام حالی نمیدونه برادر عزیز، ولی هیچی و یک گویم پرنده در پروازه. ما باید یکم خودمون رو حرمت کنیم بعد دیگر را. از چی جهت من این فهموندم؟ اگر فکری من قبول کنین برادر عزیزی، فکری منه، شما فکرهای خودتون گفتین. او کودک اگر از دامان ناپاک شیر خورد، از کجا یاد میگیرد از شکم مادرش یاد. برادر عزیز، در اونجا اگر نگاه کنین، حتی در اونجا او مادری که طفلش مثال میخورونه میپوشونه، یا که همون مادر خودش اینه دپوس این کار فعالیت نمیکنه، شوهرش از مال حرام میخورونه میپوشونه ویرا. شاید همون مادر فرض کردیم ندونه که از مال حرام همین میخوره، لیکن برای وای شوهرش آوردگه. خیلی این همش الله مهربان میدونه. نکیم طفلی که به دنیا میبیه، این همش الله مهربان میدونه.
вақте ки мо модару падару модар мешем, тифле ки ба дунё мебиёрем, мисол муаллими якими вай мисол мову шумоем. мо бояд таълиму тарбия кунем. таълиму тарбия кунем, роҳҳои хуба ба фарзандомон мисол омӯзем. дилши дига савол чӣ хеле дилши дига савол далши дига савол чӣ хеле савол. Так, барои ин бародарои азиз, падарои азиз, модарои азиз, ҳар яктаи шумо шояд падару модар шудагӣ бошед. якум, мо шумо бояд худмон таълиму тарбияи хуб фарзандмона тием. ҳурмату эҳтирома ҳамун мавриде мефаҳма фарзанд ки ба воя мераса, болиғ мешава, баъд ҳурмату эҳтиромо мефаҳма. вақте ки хурдай медава, бозӣ мекуна, ису усун, вай гапи кӯдакӣ, ҳоли болиғ шудагӣ нестай. болиғ ки шуд, баъдан ҳурмату эҳтирома хуб мефаҳма, хуб дарк мекуна. болиғ ки шава, бародарои азиз, ина дониста гиред. болиғ ки шуд, ҳурмату эҳтирома бисёр хуб мефаҳма. бисёр хуб мефаҳма. баъд аз чӣ ҷиҳат мефаҳма? Агар таълиму тарбияи хуб тием шад. нигоҳ кунем феълу рафтори хуба, гап пастию баландии зиндагиро гап шизанем дар кӯдак. мебахшед, шумо ҳам наёфтед кӯдак аз шиками модараш тарбия мегира. падару модар хуб боша, писар хуб мешава. Не, бародарои азиз, ҳастанд нафарое ки ин Аллоҳ доноад. падару модараш таълиму тарбияи хуб надоранд, лекин фарзандшон ба воя мераса, фарзандшонро мисол таълиму тарбияи хуб метиҳанд. ин ҳамаша Аллоҳ, қаламқаши мо ин Аллоҳи меҳрубона мисол ҳамаша Аллоҳ медонад. дӯстои азиз, барои ҳамин нигоҳ кунем ки Аллоҳи меҳрубон мисол моро ҳастаи нафаре ки мисол тифле ки ба дунё мебиёяд, модараш ё ки падараш бандагӣ кардагия, падараш нестаю, модараш сари фарзанд мера, ҳамун тифл гӯем зода мешава. ҳамун тифла як нафари дига ё ки дар як гӯем сағирахона ҷои бепарасторонда гӯем чӣ мешава, ба воя мерасаву таълиму тарбияш метиҳанд. лекин ҳамун ҷода агар таълиму тарбияи хуб гира, нигоҳ кунед, ҳамун тифли хуб меша. ҳама ҷиҳата аз ҷиҳати таълиму тарбия инсони хуб мешава. агар мисол таълиму тарбияи хубро набинаву баъд падару модараш ё ки бошанд, ягон роҳҳои дигари зиндагиро фаҳмонанд, ягон роҳҳои ғайри гӯем динию дунявиро фаҳмонанд, баъдан дига хислата меомӯзад фарзанд. лекин агар хуб таълиму тарбиятия, ҳастай фарзанде ҳастай ки бародари азиз, падару модараш мисол таълиму тарбияи хуб надоранд, таълиму тарбияи хуб меомӯза, ҳатто падару модараш наомӯхтиянша аз дигарон меомӯзаву баъд падару модарша мебиёя, мега ки падару модаре, ҳамин корҳои шумо хато, ҳамин феълу рафтори шумо хатоае, накуни ҳамин кортона. ҳаста и хеле фарзандое ки таълиму тарбия падару модари худша метиҳад. шумо шояд дида бошед, шояд шунида бошед, бародарои азиз, дар ҷиҳати сухани хуб гуфтан ин калонсолию хурдию мисол калониро надорад, бародарои азиз. албатта балаёқат мерасад. бале командир, бале. хай барнома мешуд ки шерои нар, мана падару модарои азиз, шуморо ман дар барнома даъват мекардам, мисол ворид мешидем. ҳоли иншоаллоҳ дар барнома инамҷида ҳоли ҳунар ва табиат ҳуй шава, ё ки инами апаи казан теҷи ҳоли чӣ шава, агар иҷозат тиянд, ҳоли шояд биёянд ва ё гуфта будам ба ҳамин барнома кун, ман дар ҳамин канали казан теҷи ҳамин барномаро ташкил мекунам. бародарои азиз, падару модарои азиз, шумо ворид шавен, модарои азиз, ман аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам. дар инҷа иҷозат ҳастай, шумо ҳамчун модар ворид мешен, фикр ақидаи хубтона барои мо фарзандотон гап мезанем ки мо чӣ гуна бояд бошем.
мо фарзандон чӣ гуна бояд бошем. Некем фикр ақидаи хубтона гап занем. Чӣ хеле ки дар канали як модар ман ворид шуда гирдум, гуфта будумтона бардораи азиз ки модарои савримени бисёрай мисол ба тарзи адабиш хуб фаҳмонда наметонанд, ба тарзи савримениш нафаҳмонем. Крутоист ки ранги Конор Макгрегор раҳ мегардад ам хеле мефаҳмонанд. Некем камтараки хеле делавоист ки мефаҳмонанд. баъд мисол нафаре ки суола метиҳад рӯ афтода меша ай саволи додагиш, гӯем қаноатманд намеша ба суоли додагиш. барои ҳамин кӯшиш кинен ҷавоби суола модарои азиз, падарои азиз, бародарои азиз, хоҳарои азиз, ҷавоби суола мисол хуб мисол фаҳмонед, чӣ намефаҳмидагитон хуб фаҳмонед. Так, салом ба лайкаш. ва алайкум салом, хуш омадед наби хуш омадед дӯстои азиз. Так, салом домулло. Бародари азиз, ман домулло нестам. ман шумода инами чизое ки мефаҳмонам, чӣ хеле ки таълиму тарбия дидам, чӣ хеле ки аз бародарои ҳамин аҳлим шунидагим, дар ҳамин ҷо дуромада тамошо карда гӯш кардагим, ҳамон гуна ман мисол мефаҳмонам. чени мефаҳмидагим. ман агар оятҳои қуръона мисол хуб тиловат карда, мисол тиловат мекунам, алҳамдулилло, худоро шукр мекунам, лекин шарҳи ҳамон ояра, маънеи мантиқи ҳамон ояра барои шумо шарҳ дода наметонам. агар ман метонистам, мана дар инҷо мегуфтед барои мулло шудан хеле бародарои азиз ку кӯшиши ғайрат кардан дар кораи хеле пастии баландии зиндагӣ намебинед, пастии баландии мисол фаҳмишу фаҳмоишта хеле гӯем чӣ мекунӣ, озмоиш мекунӣ, баъд мулло мешӣ. барои мулло шудан осон нестай, қииндай, мушкилай. барои мисол мехонӣ, хондане ки гӯем рӯякӣ хонию маънии мантиқи гап мезанӣ, нафаҳмӣ чӣ дар корае ки ҳамун маънии мантиқи ҳавая намефаҳмед. лекин ҳар яки шумо метонед мисол қуръона хонда, аксарияти мо мехонем қуръонао, лекин дарк намекунем ки мисол ҷӯё шавем. манам баъзе вақтҳо мисол медурам ҷӯё мешуму. барои ҳамин ҳастанд нафарое ки дӯстои азиз оятҳои қуръона мехонанд, бо тафсири ҳамина, бо шарҳ метиҳанд, маънеи мантиқи ҳамина шарҳ метиҳанд ки чӣ гуна аст. ана ҳамин чизора ман медонистам, агар шумо да бародари азиз ба ҷону дил ҳамихе қироат карда маънии мантиқш қатъиян мефаҳмонтонам. лекин кӯшиш мекунам ки чени мефаҳмидагим барои шумо падаро, модаро, бародаро, дӯстои азиз, барои шумо каме ҳам бошад, чем як бародаре ки дар ҳамин пахшои мустақилшон дуромада ҳақорати дашном мекунанд, ман як сухани хуба гум, ин барои ман хубай. ҳамин ҳеч чирам нарасаманда, аллоҳ худаш подоша метиҳад. ҳамин аллоҳи меҳрибон худаш донотарини донуай, ҳеч чирам наша раҳмат мешинидагистем. а як бародар монне, ман инҷо барои раҳмат шинидан, ман да агар ҳатто шуморам раҳмат нагӯен, раҳмати ина аллоҳ худаш донай барои мо шумо мебиёрад. лекин хай мо бояд бародари азиз ҳадди ақал чени дониши малакамон бояд дар бародармон расонем. зинда бошед. так, падар, модар беҳтар аз ин дунё. так, бале командир, зинда бошед. админ ягон саволи дига бутен. админ мега ягон саволи дига бутен. ман ҳаминҷо ҳаматонда бародари азиз суол метем. саволи бисёр хуб. шумо ҳамин саволи манда некем ҳамчун муъмини мусалмон ҷавоб диҳед. саволи манда саволтон метем ҳамчун муъмини мусалмон. ин хеле булҳавас бори ҷавоб натиҳед. нигоҳ кунед бародари азиз, шумо ҳаминҷода кору фаъолият мекунед, дар ҳамин ғарибӣ маблағе ба даст мебиёрен, азобу машаққат мекашен. шумо ин ҳамин 1000 рублаке ки билет мегирен, шумо ҳамон 1000 билет гирен хубай,
билет гирен хубай айуҷа миллион бурен хубайтонав ё ки ҳамо 1000 рубле ки билет мехарен ҳамо моли ҳаром шумо дар падару модаратонро екине хубай ё ки ҳами 1000 рубл билет гирена миллион буре хубай кадомиша вибират мекунен ҳамчун муъмину мусалмон ҳамиша вибират кине бародарои азиз. админ ягон саволи дига тиен анами суоли манро ҷавоб тиен. билет акаҷон так бале акаҷон аллоҳ раҳмону раҳим раҳмонай бале раҳмону раҳиму раҳмонай бале бародари азиз. падару модар ба як кас не як дуо аз модари беҳтарин бо чӣ мана 4 нафаре бародари азиз 2 нафар доли нависондем. ма ба падару модар равон мекунам иншоалло беҳтарин бо ки айдаиҷа 7 нафар шудем мана бародарои азиз. админ ягон саволи дига тиен гап нест фақат ами суоли ман даволи ҷавоб те ами суоли ман даволи ҷавоб надоди домуло худу. беҳтарин командир зинда бошӣ. так савола ай гӯшт гӯ бурад мада ба бозан задан савола ай савола айсар гум туда занг задан савола ҷавоб доди кӯдавҷон. савола айсар так мегӯм ки инамҷо бародаро ки ҷа хай як кас надида савола айнав ҳамун савола айнав гап занам 8 нафаре бародарои азиз шумо ҳамчун муъмини мусалмон ҷавоб тиен аз конкурс билет гирен хубай ё ки падару модаратонро роӣ кунен хубай кадомиш хубай шумода. шукрона иҷара хай 4 нафар ҷавоб додан аллоҳ баракатшон тия 4 нафар дига мондааст. беҳтарин зинда бошӣ ки домуло. конкурс нодурустай бале акаи абдулло командир зинда бошӣ бале дуруст мегӯ. так зинда бошӣ бародари азиз зинда бошӣ таксисти бепул беҳтарин некем ту гирифтагӣ нестӣ ман гирифтагӣ будум гузашт рафту некем ман обратно маблағҳоро гирифтум ман гирифтагӣ будум нақл кардагӣ будум. барои ҳамин дар падару модар роӣ кунем хубай ай чӣ ҷиҳат хубай кани фаҳмоне бародарои азиз аз чӣ ҷиҳат хубай
ай конкурс билет гирӣ агар ҳами хеле конкурс билет гирӣ агар кори ҳаром ай, моли ҳаром ай, хубие намебиёрад. ҳатто агар як тӯҳфаерам бурӣ аз моли ҳаром буридагӣ. Мисол ман иҷода суоле додум ки ҳамчун муъмини мусалмон мисол ҷавоб диҳед. Шумо мисол ҳамчун муъмини мусалмон ҷавоб доде ки бародарои азиз мо дар падару модармон рӯӣ кунем, вай хуб ай. Як либоси танамона харем, вай хуб ай. Дар зану фарзандмон рӯӣ кунем, вай хуб ай. Беҳтарин бародарои азиз. ман шукронаи Аллоҳ ай ин кор пиёдам. Беҳтарин. беҳтарин зинда бошед. Аллоҳ баракатон отия. ҳамеша ҳамихели ранги шумо инсонҳо ҳамихели зиёд бошанд ки баъд вақте ки ҳақиқата мешинаванд набиёнд ҳар хел авсони деви хулиганду сафсата нанависонанд. беҳтар мешавад бародарои азиз. як суоли дига метавонед дӯстои азиз. шумо ҳар яктатон мисол инсонои баақлен, батамизен. шумо хубии дӯстатонро дар чӣ мебинед? хубии дӯстатонро дар чӣ мебинед? хубии дӯстатонро дар чӣ мебинед? студент бародармон чизе нависонда, тагҳози бародарое ки студент буданд чизе нависондиянд ва иншоалло қисшон созен хубин ака. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. соз раҳмат. сози бародари азиз саломатит хуб ай? Кор буракот хуб ай? чӣ ҳол дорӣ? чӣ ба киштан?
узри зиёд бардораи азиз, ман қати бародар суҳбат доштум. Хуш омадед ҳама каса. Таговоз нест. ҳамун суолда ҷавоб ва бо ту хиёнат намекунам. овоз рафтеса бардораи азиз? Болора хун. Яъне инча силка мондагиен комментариҳо ким куҷо рафтагиҳай охе? Айсар нависон командӣ. Мегӯм паноҳтон ба худованд. Ман акӯ мебуромгар нестай. Таксиди бепул саломат бошӣ. ҳамун суолро ягон кас ҷавоб дод? бале, бародари азиз ина 2 моҳ шуда мега ина бародармо нависонда ки ман ба худо қасам 2 моҳ шуд рӯӣ накардам ай сабабе ки касалам. Агар не ҳар моҳ 50,000 рӯишон мекардам. Рост мегӣ бародари азиз, рост мегӣ. Хай ҳамин зиндагӣ ҳамин хела бародари азиз, пастӣ баландии зиндагӣ ҳаминай. Як рӯз пул дорӣ, як рӯз солимӣ, саломатӣ, мисол кор мекунӣ, рӯӣ мекунӣ, оилата мисол таъмин мекунӣ. Вақте ки тани солим набоша, аз куҷо мисол буромада кор кардаву оилата мисол мехӯронӣ, мепӯшонӣ. дӯст оне тура аз ҳар роҳ мегардонад ва ислом имон так дорад ки фардо дар қиёмат ба ҳамон дӯсту рост истодабу ҷавоб тиҳем. Так. Бале, зинда бошӣ командир, зинда бошӣ. ҳаматарафа ТЖК хуш омадӣ бародари азиз. таксисти бепул бародари азиз, зинда бошӣ, аллоҳ баракату тия. Зиқ нашав, ҳамаш мешавад, саломатит иншоаллоҳ хуб мешавад. Худованд шифои комили оҷил ато фармояву тезсарак ба по хезӣ бародари азизу кору фаъолияти хуб кунию зиндагита бо ба пеш барӣ бародари азиз. як соат шуда аллакай мо 1 соат 10 дақиқа шуда дар пахши мустақими бародари азиз. Таки соҳиби канал наомад шуд имрӯз. 3 нафаре бародари азиз кани нависе киёян дар пахши мустақим. Хай ҷида аккаунти хидмат яташ ҳунар ва табиатай. Бо 2 нафари дигаш киё бошанд?
бале, зинда бошӣ командир, зинда бошӣ. Шаш нафар шуда, хуш омадед ҳама каса. ман як шеър дар тикток хонда будам, дар ҳамон ҷо гуфта будам ки ҳамин шеъра мисол шарҳ тиен. ҳамина ози ҳамин ҷо мехонам бардораи азиз, шумо фикри худтонро нависонед. Дар он ҷо мисол бардора хелешон фикри ақидаи хубшонро нависондан. як рӯз ба фикрам дар бораи ҳамин гуфта будам, ё ки нагуфта будам, фаромӯш кардам. хулоса, бо тарозуе ки ҳоло фанди мардум мекунӣ, рӯзи фардо бори аъмоли туро бармекашанд. ҳамина шарҳ дода метавонед маънаи ҳамин шеър чие бардорои азиз? ҳамина метавонед мисол кӯтоҳ карда фикри худтона нависонед. бо тарозуе ки ҳоло фонди мардум мекунӣ, рӯзи фардо бори аъмоли туро бармекашанд. ин ҳамин шеъра гӯем таҳлил кунед, маънаи ҳамина фаҳмонед. чени фикри ақидаи худтон. шукри худо. فهمو командир. شکری الله. هیچ کنه نویسون که فکرشا. بچه همه تون سوداگرین چی این شعر تحلیل نکردین؟ ها دوستای عزیز میگم که این شعر تحلیل نکردین، معنیش نگفتین همه تون سوداگرین چی؟ چه سوال؟ با ترازویی که حالا فاندی مردم میکنی، روزی فردا باری اعمال تو رو بر میکشن. اینمی شعر تحلیل کن، معنیش چیه همینه؟ همین خودش معنیش میگه اونه که شما خوب درک کنین، فکری خودتون نویسونین.
یا الله مهربان. شعر 25 بار بخون تحلیل کرده نمیشه. میشه و تحلیل کرده چوه؟ دنیا افیسیال چوه نمیشه تحلیل کرده؟ معنیش درازه، معنیش کوتاه کرده، اما معنیش خودش میگه. دراز هم نیست دوستی عزیز، دراز هم نیست. میتونی کوتاه کرده جواب دهی، میتونی دراز کرده بسیار با چندین مثال چیا قطعی تحلیل کرده میشوه. چند گویم زینه ها قطعی این تحلیل کرده میشوه دوستی عزیز. نگیم خیلی تحلیلش که همه فکر عقیده خودت قطعی تحلیلش که چی ای تحلیلش فکر عقیده خودت قطعی. شکر الله چوی تمام شد. شکرانه الله. بیست و پنج بار خونشم میگه تحلیل کرده نمیشه. بسیار فکر خوب، بسیار فکر خوب. کماندیر زنده باشید. خیلی کنی دنیا افیسال شما تحلیل کنین کوتاه کرده دراز نه کوتاه کرده تحلیل کنین. یا الله مهربان. پنج نفر برادرای عزیز کنی نمیسونین. خواهش کنم نمیسونده سه برادرای عزیز. الله برکت تونتیه. خداوند همه تون نگهبان باشه. так تحلیل را با دهان میشه با نوشتن آخه برای چی؟ اما کوتاه حقیق می نویسوندی که برادر عزیز خوی. کماندیر زنده باشی. بسیار فکر خوب. تحلیل این با چند زینه ها مثال شرح داده میشه برادر عزیز. نگاه کنین که میگه که با ترازویی که حالا فند مردم میکنی، مثال فریب میکنی مردم ها، روزی فردا باری اعمال تو رو بر میکشن. همون ترازویی که مثلا نگاه کنین این دنیا می یک گویم فعل رفتاری ما و دنیا یک
дар рӯи як тарозуе мо истодагием. Агар амали солеҳ кунем, ин тарозу қати мисол баркашида мешавад. Амали агар бад кунем, амали бадмон амали гӯем хуб кардагимон бисёр бошад, ба тарозу рӯзи фардо бори аъмоли моро бармекашад. ё ки савдогарем, ё ки савдогарам набошем, чӣ кору кирдоре мекунем, як нафара фиреб найранг мекунем. барои ҳамин хуб мисол фаҳмондагие ки бо тарозуе ки ҳоло фанди мардум мекунӣ, рӯзи фардо бори аъмоли туро бармекашам. яъне ҳамун тарозуе қате ки ту ҳами ҳозир мардумфиребӣ мекунӣ, фарқ надорад чӣ кору фаъолияте мекунӣ, дар чӣ кору ҳаст нест, дар дунё ҳастӣ мисол як бародарта ба ҳар роҳ фиреб мекунӣ, ин роҳ мисол як тарозуе ҳастай. барои чӣ роҳ ба ду роҳ мисол ду роҳай, роҳи ҳалолай мисол роҳи ҳаром, роҳи ростай, роҳи каҷ, ҳамин хел ҳастай, ду роҳай мисол ту ҳами яктай ҳамина интихоб кун. интихоб дар дасти туай. интихоб дар дасти туай, дар амали туай, дар кору кирдори туай. не ки ҳаракат ки кардӣ, амал ки кардӣ, баракатш дар дасти аллоҳай. вақте ки накардӣ, амали солеҳут кам боша, амали бадут зиёд боша, фардо рӯзи қиёмат бори аъмолта бармекашанд. рӯзи фардо бори аъмоли туро бармекашанд. барои ҳамин бародарои азиз, мо бояд чӣ кор кунем? кадом коршо чӣ кунем? пеша гирем. як кореша пеша гирем ки амали мо солеҳ шавад, мисол фиреб накунем бародармона. барои ҳамин ду роҳ мисол ҷудо карда шудагӣ ҳастай, дузахту биҳишт, яъне роҳи росту каҷ, роҳи каҷу рост. ҳамин ду роҳ дар интихоби мову шумое ки кадомша мисол интихоб мекунем. бисёр хубай. ба чанд роҳҳо мисол чӣ хеле ки бародармон гуфт, таҳлили ин дуру дарозай ба чанд зинаҳо, ина мешавад таҳлил тей. ин шеър таҳлили калон дора, гуфти бародармон бисёр таҳлили калон дора. дар ҳама пастию баландии зиндагӣ ина таҳлил карда мешавад. ҳама каса шаби хуш ва роҳи пок. Амин. саломат бошӣ камандӣ. бисёр фикри хуб нависондем бародарои азиз. аллоҳ нигаҳбонтон боша. аллоҳ дар касбу кортон баракат тияву, аллоҳ умри дарози пурбаракаттон тияву. ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен, ҳамеша бо ёди аллоҳ бошен, ҳамеша бош бо ёди худованд, ҳамеша бош бо имону бо нанг. бародарои азиз, нангу номустонро барои як пули пӯчаки ки шумо ба ҳар роҳина меёвен нафурӯшем. аллоҳ нигаҳбонтон боша бародарои азиз. аз дар кори ҳалолу покиза, дар роҳи ҳалолу покиза раҳсипор бошен. нони ҳалолу покиза ба даст биёрену аҳлу оилатона хӯронену пӯшонен беҳтарай. дар ҳаққи мо дуогӯ бошен. худованд ҳаматона нигаҳбон бошаву сарбаланду хонаобод бошен. ман пахши мустақима қатъ мекунам. иншоаллоҳ намози хуфтанро мехонам. баъдан пахши мустақими ҳунар ва табиат ворид мешем, суҳбат мекунем. худохоҳ. аллоҳ нигаҳбонтон.